Барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон Донишгоҳи пешрафтаи Федератсияи Россия ва Қазоқистон дар солҳои таҳсилоти 2023-2024 барои зинаи бакалавр ва магистратура бурсияҳои таҳсил ҷудо намуданд. Дар ин хусус Муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ додааст. Дар толори маркази ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ намоишгоҳи байналмилалии таълимии Авроосиё дари худро барои ҷавонони тоҷик, довталабони муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Россия ва Қазоқистон боз намуд. Дар намоишгоҳ ярмарка намояндагони 18 муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Россия ва як Қазоқистон иштирок карданд. Сегодня проходит выставка евразийского образования, на которую приехали университеты из России, Казахстана и Таджикистана. Да. Соответственно, представлены различные направления от медицинского до экономики. Аграрная, информационные технологии, робототехника. Присутствуют такие известные университеты, как МИФИ, МФТИ, Российский научно-исследовательский университет Пирогова, в целом другие достойные университеты. Я думаю, что у учащихся есть хороший шанс найти то направление, которое им действительно интересно, потому что университеты сейчас всегда поддерживают актуальность своих образовательных программ, всегда стараются предоставлять те специальности, которые будут востребованы не только сейчас, но и через 5 лет, когда студент, соответственно, будет уже выпускаться. Ҳамкории кишварҳо дар соҳаи маориф на танҳо ба тарбияи кадрҳои миллӣ нигаронида шудааст, балки барои рушди муносибатҳои дуҷониба, дар маҷмӯъ муносибатҳои байни ҷавонони ду мамлакат ва имкониятҳои оянда равона гардидааст. Теъдоди шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар мактабҳои олии Русия таҳсил мекунанд, дар як сол 22% афзуда ба 28 ҳазор нафар расид. Дар ҷараёни намоишгоҳ намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии Русия ва Қазоқистон ба хоҳишмандон дар бораи шароити қабул, таҳсил ва таҷрибаомӯзӣ, барномаҳои ҷалби донишҷӯёни хориҷӣ, шароити зист дар давраи таҳсил, истироҳат ва стипендияҳои муассисаҳо маълумот дода, ба суолҳои довталабон посухҳои мушаххас медоданд. Бо ташаббуси Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд намоиши донишгоҳҳои 18 давлат, 18 шаҳрҳои Россия ва як Қазоқистон намоиш дода шуда истодааст. Ҳадаф аз гузаронидани чунин намоиш аз он иборат мебошад, ки он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнае, ки ба тариқи тести миллӣ ба донишгоҳҳои олӣ дохил нагаштаанд, метавонанд ба тариқи онлайн ба донишгоҳҳои олии шаҳрҳои Россия дохил гарданд. Ҳадаф аз ташкили чунин намоишгоҳ ярмарка фароҳам овардани имкон барои хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, донишҷӯён, довталабон ва хоҳишмандоне мебошад, ки мехоҳанд таҳсилро дар донишгоҳҳои Федератсияи Россия ва Қазоқистон идома диҳанд.